Алейкум, бародаро. 50 тани хеле айфони киноги овардагем. Телефоно пачка пачка. Ин айфон 12 Pro, нархиш 1500 сум. Телефон пачка, ина чӣ хеле ки десем, бародаро, 1500 сум. 50 та айфони хеле пачка пачка, салафанпеҷ овардагем. Ина салафанпеча хидиш мекунӣ, ай коробка хидиш мекунӣ. Кадон, бародаро, ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай шаҳри Кулоб, бародаро, занг мезанед, телефон битем, болош сумтем, бародаро. Ай пеш гап мезанам ба телефон, вообще, бародаро, занг назанед. Ана бихарем, бародаро. Панҷ намуд карта дорем. Душанбе сита сума парто, любой ҷои Тоҷикистон, бародаро, доставка бепул. Ина, бародаро, марҳамат, тамошо кунед. Кадом Редми дори, Хонор дори, Реалми, Техно, любой телефона, задагӣ, сӯхтагӣ, шикастагӣ, вайрона биёр. Чанд сим баарза, 10 сим арза, 20 сим арза, ман қабул мекунам. Болош сумта ин айфон метам. Агар кадом, бародаро, айфон дорен, айфонро намефаҳмен, айфонро намефаҳмен, пеши ма биёрем, болош сумта ин мақсад айфон тон метам ё Galaxy тон метам, ё iPhone тон метам, Samsung тон метам, Redmi тон метам. Ина, бародаро, iPhone 14 Pro Max, нархиш 1900 сум, пачка. Ина, бародаро, наиш A50, бародар, A50 гуфт. Ина A50, 800 сомон. A50 састани зура 64 гай. Наиш Redmi Note 10 T, 128 гай, Note 10 T, 1400 сомон. Note 10 T 1400 сомон. Наиш Note 9 Pro 128 ба 6, 1500 сомон. Наиш модели наваиш 900 сомон. Неш А22, А22 ина 900 сомон, А22. Ина, бародаро, тамошо кунед. Магазин акай сепон аяма дикунда арзон мета, кредит мета, бефоиз мета. Бародаро, ма шумо чӣ гуфтаниям? Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанед. Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанед, бародаро. Ютуб дам канал дорум, ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа, бародаро, лайкҳоро бизанед. Телефонтон бишканам, магазин акай сепон телефон харибин. Марҳамат, бародаро, тамошо кунед. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Сапон, бозори Фаровонда шогирдомай, бародаро. Кӯчаи бор дахилам, бозори Фаровонда шогирдомай, дар фани худ бошед.